Ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору бо муҳимтарин хабару гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия ҳамрази Абдумаҷид ва Санавбар Абдулҳамидова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. Сард омадани зимистон ба кам шудани маҷрои дарёҳо сабаб шуд. Истифодаи самаранок ва сарфакоронаи нерӯи барқ аз масъулиятнокии шаҳрвандон вобаста аст. бознашри китоби алома бобоҷон ғаффоров тоҷикон ва тақдими он ба ҳар як оилаи мамлакат идомаи мантиқии сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат. ба воситаи ин китоб ҷаҳониён хонда фаҳмида метавонанд ки халқи тоҷик халқи тамаддунофар аст. дӯстдорони фарҳангу адаб аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дӯстдорони илму адаб дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст фаъолона иштирок намуданд. беҳсозии вазъи роҳҳои маҳаллӣ дар мадди назар. бо иқдоми сокинони деҳаи сангтудаи ноҳияи рудакӣ 4 километр роҳҳо навсозӣ карда шуд. ин техникаҳое ки дар ин роҳ сафарбар карда шудааст дар навбати аввал роҳро тахту ҳамвор менамояд. дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ бунёди гармхонаҳо нақши муассир дорад. дар ноҳияи фархор ба бунёди гармхонаҳо ва парвариши меваҳои ситрусӣ хоҷагидорон ҳавасмандӣ зоҳир карданд. дар вилояти суғ ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввали аҳолӣ ташкил ва пайваста гузаронида мешавад. шарҳи пурраи хабарҳо. истифодаи самаранок ва сарфакоронаи нерӯи барқ ба масъулиятнокии шаҳрвандон вобаста буда сарфаи нерӯи электрикӣ дар мавсими сардӣ бо такя ба технологияҳои каммасраф барои ҳифзи буҷаи ҳар хонадон аз ҷумла корхонаву муассиса мувофиқи мақсад хоҳад буд. ин омил ҳамзамон боиси кори муназзами системаи энергетикии мамлакат ва мавтани муштариён бо барқ мегардад. сард омадани тирамоҳу зимистон ба кам шудани маҷрои дарёҳо сабаб шуда тадриҷан ин раванд ба низоми электрикии ҷумҳурӣ низ таъсир гузошт. аз ин рӯ шаҳрвандони мамлакат бояд дар истифодаи нерӯи барқ масъулиятшинос ва сарфакор бошанд. Самандар Искандарзода гузориш медиҳад. дар замони соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи энергетикаи мамлакат ва таъмини мунтазами сокинон бо нерӯи барқ нақшаҳои мушаххасро амалӣ намуда дастовардҳои соҳа рӯз то рӯз меафзояд. дар баробари рушди бемайлони соҳа сол то сол шумораи корхонаву ташкилот, биноҳои истиқоматӣ, маишӣ ва хизматрасонӣ дар мамлакат зиёд гашта талабот ба нерӯи барқ низ афзоиш меёбад. дар ин росо сарфакорона истифода бурдан ба манфиат буда заминагузори таъмини сокинон дар ҳама фасли сол бо нерӯи барқ мегардад. манбаи асосии нерӯи барқи дар ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мешавад ин аз об аз табиат вобастагӣ дорад. тамоми мардуми Тоҷикистон медонанд ки тӯли як моҳ аст ки чӣ хел ҳаво сард омадаст. моро маҷбур мекунад ки мо нерӯи барқро сарфакор кунем. бояд ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар хонаи худ бояд аз лампҳои камасраф истифода барад. асбобҳои ғайрихудсозе ки инҳо истифода мебаранд дар хона дар иқтисодиёти худи ҳар як муштарии оила зарари калон мерасонад. таври таҳлилҳо нишон медиҳад мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ба буҷаи ҳар оила ва давлат манфиат меорад. дар акси ҳол ба ҳарду ҷониб таъсири манфӣ мерасад. барои расидан ба ин ҳадаф тақвият бахшидани корҳои таблиғотию ташвиқотӣ дар байни аҳолӣ зарур шуморида мешавад то ки маърифати шаҳрвандон дар самти сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он баланд бардошта шавад. насби таҷҳизоти камасрафи барқӣ, истифодаи лампаҳои камасраф, гузаштан ба истифодаи хизматрасонии ягонаи гармидиҳӣ, даст кашидан аз масрафи беҳудаи барқ ва назорати пайвастаи таҷҳизоти барқӣ манфиатовар мебошад. бо мақсади таъмин намудани тамоми соҳаҳои иқтисодияту иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нерӯи барқи доимӣ ва боэътимод тамоми истифодабарандагони нерӯи барқро зарур аст ки дар самти истифодабарии нерӯи барқ сарфакорона нерӯи барқро истифода баранд ва ба масрафи аз ҳад зиёди нерӯи барқ роҳ надиҳанд, чунки дар ҳолати аз ҳад зиёд масраф намудани нерӯи барқ имконияти низоми энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таъминоти нерӯи барқ маҳдуд мегардад. пардохти нисбатан ками маблағ барои истифодаи нерӯи барқ
як ҷонибӣ масъала бошад, хубии дигари истифодаи таҷҳизоти каммасраф таъмин будани бехатарӣ аз сӯхтор мебошад. мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он собитгари доштани маърифат ва ҳисси баланди худогоҳию худшиносии ҳар як шаҳрванд буда, бо ин васила метавон дар рушд ва пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳм гузошт. истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ба масъулиятнокии шаҳрвандон вобаста буда дар мавсими сардӣ бо истифода аз технологияҳои каммасраф барои ҳифзи буҷаи ҳар хонадон ва корхонаву муассисаҳо мувофиқи мақсад хоҳад буд. ҳамчунин барои таъмини бемушкилоти барқ ба аҳолӣ дар шароити кунунӣ ин сарфакорӣ дар истифодаи он ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи нерӯи барқ арзёбӣ мешавад. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ оид ба масъалаи таъмини сариштакоронаи нерӯи барқ корҳои фаҳмондадиҳиро вусъат дода аз талафоти он пешгирӣ мекунанд. гузориши хабарнигорони мо. чанд вақт боз гурӯҳҳои корӣ аз шабакаҳои барқи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Кумитаи идораи замини ноҳия дар ҳама ҷамъиятҳои деҳоти ноҳия роҷеъ ба расонидани дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба сарфаҷӯии энергия, сариштакорӣ дар истифодаи нерӯи барқ, мақсаднок баҳрабардорӣ намудан аз заминҳои назди ҳавлигӣ, гирифтани 3-4 ҳосил дар як сол, ба роҳ мондани кишти картошкаи барвақтӣ, риояи тадбирҳои беҳдоштӣ бо аҳолӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ ба анҷом мерасонанд. кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ зимни суҳбату вохӯриҳо бо сокинон атрофи сарфаю сариштакорӣ дар истифодаи барқ ки ба манфиати худи шаҳрвандон аст гуфтугӯ карда, роҷеъ ба истифодаи дигар нави сӯзишворӣ дар таъмини ҳарорати мӯътадили хонаҳо изҳори андеша намуданд. мо кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо муроҷиати ширкати сомии холдинги кушодии барқи тоҷик гурӯҳи фаҳмондӣ дар маҳаллу деҳотҳои ноҳия баргузор гардонда истодаем. барои гурӯҳи фаҳмондӣ барои он кор мекунанд ки қувваи барқа сарфакорона ҳамаи муштариён истифода баранд. бо мақсади танзими нархи ангишт ва дастрасии аҳолӣ ба ин намуди маводи сӯх бо нархи арзон дар рӯзҳои сард, агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар фурӯши ангиштро ба роҳ мондааст. дар ҳамин замина ба шаҳри Кӯлоб беш аз 100 тонна ангишти хушсифат аз конҳои ангишти мамлакат ворид карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. яке аз роҳҳои истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар самти гарм кардани хонаҳо ва идораю ташкилот гузаштан ба истифодаи сӯзишворӣ хусусан ангишт мебошад. имрӯзҳо ки аз ҳисоби тағйирёбии иқлим камобӣ дар обанборҳо дар таъминоти нерӯи барқ мушкилӣ пеш овардааст, мебояд аз таҷҳизоти сермасрафи барқӣ даст кашида аз нерӯи барқ сарфакорона истифода барем. хушбахтона дар Тоҷикистон захираи зиёди ангишт мавҷуд аст ва дар ҳолати бо нархи арзон дастрас намудани он ба аҳолӣ сокинон имкон пайдо менамоянд ки аз ангишт васеъ истифода баранд. дар ҳамин замина агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо зерсохторҳояш дар шаҳру ноҳияҳо ангишти ватаниро бо нархи дастрас ба савдо бароварда дар таъмини аҳолӣ бо ин навъи сӯзишворӣ бо нархи арзон саҳм мегузорад. дар шаҳри Кӯлоб ки беш аз 30 тонна ангишт ба фурӯш бароварда шуда буд, вобаста ба талабот боз зиёда аз 100 тонна ангишти дигар ворид карда шуд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ба шаҳри Кӯлоб зиёда аз 100 тонна ангишт ворид намуда ки мо онро дар маркази шаҳр ва деҳот бо нархи дастрас ба фурӯш мебаронем. кормандони агентӣ дар нуқтаҳое ки орду равған, шакару биринҷ ва дигар намуди маҳсулоти хӯрокаро ба фурӯш бароварданд, ангиштро низ пешниҳоди сокинон намуда истодаанд. ин тадбир дар танзими нархи ангишт имкон фароҳам меорад, зеро баъзе соҳибкорон дар рӯзҳои сардӣ ки талабот ба ангишт боло рафтааст, нархи онро ба таври сунъӣ баланд намуда буданд. акнун сокинон метавонанд ангишти кони айниро бо нархи 90 дирам аз дилхоҳ нуқтаҳои фурӯши агентӣ дар шаҳри Кӯлоб ва ҷамоатҳои деҳоти он харидорӣ намоянд. омӯзишу донистани таърихи пурифтихори халқи тоҷик тавассути шоҳасари академик Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷикон барои ҳар як шахси худогоҳу ватандӯст ҳатмӣ мебошад. китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров давраҳои пайдоиши таърихии миллати тоҷикро пурра фаро гирифта,
нишони абадзиндаи миллати бостонӣ ва тамаддунофар аст ки барои наслҳои имрӯз ва ояндаи тоҷикистону ҷаҳон далели раднопазир ҳисобида мешавад. иқдоми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти бознашри ин китоб ва тақдими он ба ҳар як сокини мамлакат идомаи сиёсати фарҳангпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ мешавад. бо мақсади муаррифии бештар ва ҳифзу гиромидошти арзишҳои милливу таърихӣ ки дар китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров баръало таҷассум ёфтааст, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуда буданд ки таърихи пурифтихори халқи тоҷик мактаби бузурги худшиносӣ мебошад ва ҳар як фарди худшинос вазифадор аст ки ба он арҷ гузорад, саҳифаи дурахшони қаҳрамониву паҳлавонии гузаштагони худро омӯзад ва онро ба унвони ғояи аслии ватандӯстиву садоқат ба хоки муқаддаси аҷдоди кӯҳан ташвиқ намояд. дар ин робита бо мақсади омӯзиши амиқи таърихи пурифтихори халқи тоҷик дастур дода шуд ки шоҳасари Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷикон аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз нав чоп шуда ба ҳар як оила дар мамлакат то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ тӯҳфа гардад. ин гуна амал кардани сарвари давлат дар тӯри таърих ва ман дар таърихи башарият бори аввал аст. ин як ташаббусе ҳаст ки дар таърих назир надорад. худшиносии миллӣ ва мисли ҳуввияти миллӣ, ватандӯстии ватанпарастӣ, давлатмеҳварию миллатмеҳварӣ арзишҳое ҳастанд ки аз як тараф онҳо шахсиятсоз, наслсоз ва миллатсозанд. аз тарафи дигар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро дар рӯҳияи воло донистани арзишҳои миллӣ тарбият мекунанд. ҳадафи ин иқдоми наҷиб дастрасии тамоми мардуми мамлакат ба китоби тоҷикон буда дар тақвияти эҳсоси ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва болоравии сатҳи маърифатнокии ҷомеа нақши калидӣ дошта, ҳамзамон дар қалби фарзандони тоҷик меҳри китобхонӣ ва ҷустуҷӯи илму дониш ва худогоҳиро ҷой мекунад. ташаббуси сарвари давлат дар тақдим кардани он ба ҳар як оилаи тоҷик аз он шаҳодат медиҳад ки якум барои ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус пешвои дилсӯзи он ҳар як нафар шаҳрванд муҳим аст ва масъалаи худшиносӣ ҳар як оила низ дар маҷмӯъ метавонад ки ба худшиносии ҷомеаи тоҷик ва дар маҷмӯъ миллати тоҷик мусоидат намояд. иқдому ташаббусҳои маърифпарварона ва ватандӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мисоли тақдими китоби тоҷикони аълома Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби ҷомеаи мамлакат дастгирию пуштибонӣ ёфта, ҳамчун тадбири саривақтӣ ва муҳим дар роҳи арҷгузорӣ ба таърихи гузаштаи пурифтихори мардуми тоҷик арзёбӣ мегардад. дар даврони соҳибистиқлолӣ Тоҷикистон аз ҷиҳати сиёсӣ дар ҷаҳон муаррифӣ карда бошем. Тоҷикистон ҳамчун субъекти ҳуқуқи байналмилалӣ давлатҳои дунё эътироф карда бошанд. ин китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров тоҷиконро ҳамчун як халқи бостонӣ, ҳамчун як халқи давлатсоз, ҳамчун халқи соҳибтамаддун ва халқи бумӣ, яъне халқе ки аз ибтидо дар ҳамин сарзамин зиндагӣ кардааст ба тамоми ҷаҳониён муаррифӣ мекунад. ғайр аз ин ба воситаи ин китоб ҷаҳониён хонда фаҳмида метавонанд ки халқи тоҷик халқи тамаддунофар аст. то истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ин китоб чун армуғони ҷашнӣ ба ҳар як хонаводаи тоҷикистонӣ аз номи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун тӯҳфаи бебаҳо тақдим мегардад ки то имрӯз аллакай сокинони аксар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба китоби тозанашри тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дастрасӣ пайдо намуда. тақсимоти ин тӯҳфаи арзишманду бебаҳо ки дар воқеъ асари мондагор мебошад идома дорад. Оишаи Саттор, Раънои Азиз, Ахбор. имсол хонандаи синфи чорум аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Шаҳло Ҷаборова дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи Субҳи донои китоб аст аз номинатсияи адабиёти бачагона иштирокчии фаъоли даври ҷумҳуриявӣ гардид. Номбурда барои аз ин ҳам дастоварди бештарро ноил гардидан аллакай омодагии худро барои иштирок дар озмуни мазкур барои соли оянда оғоз намудааст. гузориши ҳамкорони мо. Шаҳло Ҷабборова хонандаи синфи чоруми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо иштироки фаъолона
қироати шеър, чистонгӯю, ифодаи мазмуни ҳикоя ва замбурмасалу тезгӯяк дар баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондану аз ёд кардани адабиёти бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик дар даври вилоятии озмон сазовори ҷойи сеюм гардида рохат ба даври ҷумҳуриявӣ гирифт. дар даври ҷумҳуриявии озмон ки масъулияти бештарро тақозо менамуд, бо вуҷуди кӯшишҳои зиёд ӯ натавонист ғолиби ин давр гардад. шаҳло рӯҳафтода нест, баръакс ӯ мақсад дорад ки боз ҳам бештар омодагӣ дида тавассути мутолиаи зиёди китоб дар озмуни навбатии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст маҳорати китобхониву заковати зеҳнии худро назди устодони соҳибтаҷриба нишон диҳад. ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки мо кӯдакон зери осмони софу беғубори кишвари маҳбубамо зиндагӣ карда истодаем ва шукрона аз он мекунем ки чунин ватани азизу маҳбуб дорем. боиси хурсандӣ ва сарфарозист ки майлу рағбати хонандагон ба китобу китобхонӣ аз нав эҳё гардид. ман ғолиби даври мактаби ноҳиявӣ вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст мебошам. зиёда аз 150 китоб, 100 то шеър хонда ва дар вақтҳои холигӣ ба навиштани шеър, чистону паннависӣ машғул мешавам. тавре волидайни шаҳло иброз намудаанд, ӯ ҳанӯз аз даврони дар муассисаи томактабӣ буданаш ба китобхониву шеъразбаркунӣ завқи баланд дошт. ҳамин буд ки ӯ имрӯз дар байни ҳамсинфон дар самти китобхониву шеърдонӣ пешсаф мебошад. ҳозирҷавобӣ дар дарсҳо ва сари вақт омода кардани супоришҳои хонагиву пайваста мутолиаи китобҳои бадеӣ рӯз аз рӯз сатҳи донишу малакаи шаҳлоро бештар менамояд. боиси ифтихор аст ки шогирдони муассисаи таълимии мо дар озмунҳои мактабӣ, ноҳиявӣ ва вилоятӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. яке аз ин шогирдон хонандаи синфи 4 ҷабор ва шаъло мебошад ки боиси фахри мо устодон мебошад. омӯзгорон баробари дигар хонандагон ҳамеша аз иштироки шаҳло дар дарсҳо ва идомаи омӯзишаш дар хона огаҳӣ пайдо намуда ҷиҳати дастрасӣ ба адабиёти лозима барои омодагии ӯ ба ин озмуни илму адаб шароит муҳайё менамоянд. духтари ман аз хурдӣ ба китобхони майлу рағбати зиёде дошт. барои ӯ утоқе тайёр намудем ки то ки ӯ ҳамеша чӣ китобе ки ба ӯ лозим аст дарёфт намуда барои ӯ ягон мушкилӣ пеш наояд ба ӯ кӯмак мекардем. натиҷаи дусолаи баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст нишон дод ки сокинони кишвар новобаста аз сину сол ва касбу кор ба китобхонӣ рағбати хоса дошта тавассути ин маҳзани гаронбаҳо тафаккури зеҳниву сатҳи ҷаҳонбинияшонро васеъ менамоянд. вақте ки китоб мехонем як ҳаяҷони моро фаро мегирад. агар мо китоб хонем ростқавлиро медонем, ҳурмати падару модарро меомӯзем, ҳурмати устодон, ҳурмати калонсолонро ҳам меомӯзем. бояд гуфт ки барои иштирок дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 2021 баробари дигар алоқамандони он шаҳло ҷаборова низ аллакай омодагӣ мебинад. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи ҷалолиддини балхӣ барои барномаи ахбор. дониш, тафаккури техникӣ, маҳорати истифодабарӣ ва кор бо технологияи информатсионӣ ва коммуникатсия баъзан аз ҷониби омӯзгорони соҳа нокифоя арзёбӣ мегардад. бо назардошти баланд бардоштани маҳорату малака ва истифодаи босалоҳияти технология дар ҷараёни дарс ва истифодаи самараноки тахтаҳои электронӣ барои омӯзгорони муассисаҳои миёнаи касбӣ ва таҳсилоти умумӣ дар давраи таътили зимистонаи курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шуд. Нуруддини Қурбон оид ба аҳамияти курси омӯзишӣ гузориш таҳия кардааст. омӯзишӣ барои омӯзгороне ки дар муассисаҳои миёнаи касбӣ ва миёнаи умумӣ аз фанни технологияи информатсионӣ ва коммуникатсия дарс мегузаранд дар давраи таҳтили зимистона ташкил карда шудааст. дар ҷараёни курси омӯзишӣ ба омӯзгорони фанни технологияи информатсионӣ ва коммуникатсия тарзи кор бо компютер, барномаҳо, истифодаи васеъ ва салоҳиятноки тахтаҳои электронӣ дар раванди дарс омӯзонда мешавад. таҳлил ва мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сатҳи
دانش و ملکه کار با تکنولوژی بعضن از آموزگاران فن تکنولوژی اینفورماسیونی و کمونیکاسیا به طلبات زمان جوابگو نیست. چون این آموزگاران در جریان درس نمیتوانند به دانشجویان و خوانندگان تمام نازکی و راه و واسطه های از خود کردن تکنولوژی اطلاعاتی و کار با کامپیوتر و برنامه ها را درست آموزانند. کورس آموزشی برای آموزگاران تکنولوژی از جانب مؤسسه دولتی مرکز جمهوری تکنولوژی اینفورماسیونی و کمونیکاسیای نزد وزارت معارف و علم کشور تشکیل کرده شده است. هدف اساسی تشکیل نمودن کورس ها هرچی بیشتر آموختن استفاده برای تکنولوژی اطلاعاتی کمونیکاسیونی تمام آموزگاران می باشد و بعد این وسیله بلند برداشتن صفت تحصیلات در مسائل تعلیمی جمهوری تاجیکستان می باشد. البته امروز هستند اون آموزگارانی که امروز از استفاده برای تکنولوژی معاصر اونقدر برخوردار نیستند یا اینکه توسط تکنولوژی معاصر درس را پا براه نمیمونند. پیش از همه خود آموزگاران امروز باید که از همون استفاده برای تکنولوژی معاصر برخوردار باشند تا که توانند که به تمام شاگردان از اصول استفاده برای تکنولوژی معاصر استفاده برند. وابسته به همین مؤسسه دولتی مرکز جمهوری تکنولوژی اینفورماسیونی و کمونیکاسیای نزد وزارت معارف و علم وظیفه‌دار گردیده است که این کورس ها را پرره با تمام همه آموزگاران جمهوری تاجیکستان برآورد. تجربه کشورهای پیشرفته دنیا نشان می‌دهد که به آموزش و استفاده تکنولوژی اینفورماسیونی رشد علم و معارف و در مجموع ترقیات همه ساحه‌ها را تامین کردن از امکان بیرون است. کورس آموزشی در تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری تشکیل کرده شده به شنوندگان نفران تجربه‌دار درس می‌گذارند. عصر 21 عصر تکنیک و تکنولوژی اعلان شده است. آموزش تکنولوژی اینفورماسیونی امروزها طلبی زمان شده است. باید هر یک شهروند، هر یک آموزگار از این تکنولوژی اینفورماسیونی با خبر باشد. ما که آموزگار می باشیم همه روزه در درس های خود از تکنولوژی اطلاعاتی استفاده برده برای باز هم پیشرفت کردن سطح دانش خوانندگان از این واسطه استفاده میکنیم. حکومت جمهوری تاجیکستان بر رشد نظام اطلاعاتی گردانی، ساحه معارف و استفاده نمودن تکنولوژی های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی در روند تعلیم و تربیت تدبیرهای مهم را عملی می نماید. تشکیل کردن کورس آموزشی امکانیت فراهم می آورد که آموزگاران فن تکنولوژی اینفورماسیونی و کمونیکاسیا دانش و تفکر تکنیکی خود را صیقل داده ملکه کار با کامپیوتر و تخته های الکترونی را درست از خود نمایند. نوریدین قربان، خال محمدی دولت برای برنامه اخبار. бахшида ба 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон роҳҳои маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти ноҳияи рӯдакӣ вобаста ба имконият марҳила ба марҳила таъмир карда мешаванд. бо иқдоми сокинони деҳаи сангтудаи ҷамоати деҳоти гулистон 4 километр роҳи байни маҳалла ки солҳои зиёд ба таъмир ниёз дошт навсозӣ карда шуд. гузариши ҳамкоронамон. ба истиқболи 30 солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи рӯдакӣ дар доираи нақшачорабиниҳо бунёди иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда, ҳамчунин бо иқдоми ашхоси саховатпеша таъмиру навсозии роҳҳо низ вусъат бахшида мешавад. дар ҳамин замина дар деҳаи сангтудаи ҷамоати деҳоти гулистон бо ташаббуси соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ 4 километр роҳи маҳаллӣ ки ба таъмир ниёз дошт бо истифода аз техникави механизмҳои мавҷуда навсозӣ карда шуда истодааст. ин тадбири созандагӣ имкон фароҳам меорад ки рафтуомади сокинон беҳтар гардад. имрӯзҳо чунин созандагиҳо, бунёдкориҳо дар ҳудуди ҷамоати деҳоти гулистон идома дорад. роҳе ки тӯли солҳо таъмирро надида буд, таъмир карда шавад ва аввалан имрӯз ин техникаҳое ки дар ин роҳ сафарбар карда шудааст дар навбати аввал роҳро тахту ҳамвор менамоянд ва баъдан барои бетонпӯш ва асфалтпӯш гардондани ин роҳ бо соҳибкорони дигар низ ҷалб карда мешаванд. ҳамзамон бо таъмир гаштани ин роҳ мардум метавонанд ки мунтазам рафтуомад намуда 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро дар рӯҳияи идона ва дар рӯҳияи якдигарфаҳмӣ истиқбол бигиранд. дар доираи иҷрои дастури супоришии созандаи ҳукумати мамлакат давоми солҳои соҳибистиқлолӣ роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешаванд. бо эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ чунин иқдомҳо боз ҳам тавсия ёфта дар беҳсозии вазъи зиндагии аҳолӣ боло бардоштани хизматрасонии рӯҳу нақлиёт мусоидат менамоянд. дар ҷавоб ба ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯзҳо мардуми ноҳияи рӯдакӣ бо шукргузорӣ
аз фазои орому осуда ва ободиву шукуфоии ватан барои саҳмгузорӣ намудан дар раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодии тоҷикистони соҳибистиқлол саъю талош намуда истоданд. Дар натиҷаи чунин дастгириҳои пайваста инфраструктураи ноҳия марҳила ба марҳила такмил дода шуда бунёди иншооти таъиноти гуногун ва таъмиру навсозии роҳҳо ба таври муосир ва мутобиқ ба талаботи имрӯз сохта ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. ин раванд давоми солҳои минбаъда низ идома ёфта сокинони ноҳияи рӯдакӣ нақша доранд дигар роҳҳои ҳудуди ҷамоату деҳотро бо ёрии технику таҷҳизоти зарурӣ таъмир намуда роҳҳоро дар ҳолати хуб нигоҳ доранд. бобокалон амизода, мақсади мақсад, ахбор. дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ бунёди гармхонаҳо ва истифодаи самараноки онҳо дар хоҷагиҳои деҳқониву инфиродӣ нақши муассир дорад. бо дарки ҳамин маънӣ дар ноҳияи фархори вилояти хатлон ба бунёди гармхонаҳо ва парвариши сабзавоту меваҳои ситрусӣ дар он ҳавасмандӣ зоҳир карда мешавад. гузориши Гулчеҳраи Сатор. дар ноҳияи фархори вилояти хатлон майдони гармхонаҳои доимо амалкунанда рӯз аз рӯз васеъ мегардад. бо маслиҳати мутахассисони соҳа ва бо истифода аз иқлими мусоид ки барои парвариши ҳама гуна сабзавот бахусус истеҳсоли меваҳои гармидӯст хеле мувофиқ аст, соли ҷорӣ соҳибкорон навъҳои беҳтарини ниҳоли лимӯро аз ноҳияи ҷайҳун дастрас намуда бо риояи чорабиниҳои агротехникӣ парваришашро ба роҳ монда мақсад доранд ки бо истифодаи таҷрибаи дигар лимӯпарварони вилоят дар соли сеюм аллакай ҳосили босифати лимӯ ба даст доранд. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди суби фархор соли гузашта аз ҳисоби даромади корхона дар ин ҷо як гармхона ташкил кардем ва ин гармхона ғарозияш 70 метр буда, паҳнояш 12 метр мебошад. ҳар ҳол дар ин корхона мо зиёда аз 105 бех ниҳоли лимӯ шинондем. барои бо сарфакорона истифода бурдани ин замини гармхона мо дар қатораҳо ин качка шондем. хоҷагидорон ба ташкили чунин гармхонаҳои муосир ҳавасмандӣ дошта байни ниҳолҳои ҷавони лимӯ бо мақсади самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замин картошкаи барвақтӣ низ кишт карданд. дар фасли зимистон низ меваҳои ситрусӣ нигоҳубини махсусро талаб мекунанд. на танҳо мутаъдил нигоҳ доштани ҳарорати ҳаво ҳамчунин нарм кардану ғизои зарурӣ низ ба нашъунамои ниҳолҳо таъсири мусбат мерасонад. кишоварзони ноҳия ба масъалаи бунёди гармхонаҳои доимӣ амалкунанда ва лимонхонаҳо диққати зарурӣ медиҳанд. дар ноҳия дар майдони 1 гектар 98 сотиқ гармхонаҳои доимӣ амалкунанда ва дар майдони 3 гектар 76 сотиқ лимонхонаҳо дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ мавҷуд аст. рушди ин соҳаи сердаромад барои хоҷагидорон манфиати зиёди иқтисодӣ меорад, зеро меваҳои ситрусӣ аҳамияти ғизоию табобатӣ дошта на танҳо дар бозори дохилӣ ба ин меваи хушсифат талабот хеле зиёд аст, балки лимӯи хушсифати Тоҷикистон дар хориҷи мамлакат низ харидорони зиёд дорад. мо дар оянда мақсад дорем ки аз ҳисоби даромади корхона на танҳо аз ҳисоби заминҳои худи корхона балки аз ҳудуди беруни корхона яъне аз ҳисоби заминҳои ноҳия гармхонаро зиёдтар кунем ва ба парвариши меваҳои субтропикӣ асосан ба лимонпарвариро ривоҷи равнақ диҳем. ташкил ва ба роҳ мондани парвариши лимӯ ва дигар сабзавот дар шароити гармхона на танҳо ба фаровонии бозорҳои истеъмолӣ бо ин нави маҳсулот мусоидат карда нархро ба танзим медарорад, балки ба рушди иқтисодиёти ҳар як хонавода таъсир расонида дар ин баробар ҷойҳои иловагии корӣ барои сокинони деҳот муҳайё гардидаву сол аз сол таваҷҷӯҳи дигар саҳмдорони замин ба парваришу истеҳсолаш афзун мегардад. зеро маҳсулнокии ин меваи хушсифат ба андешаи олимони соҳа хеле зиёд буда лимӯпарварон метавонанд муддати 40-50 сол бо риояи дурусти нигоҳубин аз як ниҳолаш то 150 килограмм ҳосил гирифта аз ҳисоби истеҳсолу содироташ фоидаи зиёди молиявӣ ба даст оваранд ки аз истеҳсоли ягон маҳсулоти дигар ин гуна манфиатро интизор шудан мумкин нест.
дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ корҳои ободонӣ, ниҳолшинонӣ ва баҳри барқарор намудани боғҳои кӯҳна иқдомҳои судманд амалӣ мегардад. Кормандони сайёросати ободонӣ шаҳри Хуҷанд ниҳолони ҳамешасабз гулу буттаҳои ороиширо дар мавзеъҳои шаҳр шинониданд. Дар мавзеи соҳили ҷамоати деҳоти Ёва ҳамшафати шаҳри Хуҷанд бошад, заминагузорӣ барои бунёди 10 гектар боғи интенсивӣ оғоз гардидааст. гузориши ҳамкорони мо. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд бунёди як қатор бинои иншооти замонавӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ саҳми бахши хусусӣ ба роҳ монда шуда, бо қомат афрохтани биноҳои нав, шафати иншоот, кӯчаву хиёбонҳо навсозӣ ва дар мавзеъҳои мувофиқи сабзкорӣ, ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ ва гулҳои мавсимӣ шинонида мешаванд. аз оғози маъраки ниҳолшинонӣ аз давраи терамоҳ то имрӯз дар хиёбонҳои асосии кӯчаҳо, майдону саҳни корхонаву муассисаҳо, маҳаллаҳо ва иншооти тозабунёди шаҳри Хуҷанд аз тарафи кормандони сарёсати ободонӣ ва хоҷагии манзилию коммуналии шаҳр дар 5 мавзеи шаҳри Хуҷанд, шафати роҳи кӯчаи ба номи Исмоили Сомонӣ ва дигар кӯчаву хиёбонҳо беш аз 1000 беғ навъҳои нодири ниҳолҳои ҳамешасабзи ороиширо шинониданд ва ҳамзамон баҳри нашъунамои хуби ниҳолҳои нодир, ки дар якчанд маҳаллаҳои шаҳр шинонида шуданд, тадбирҳои ҳифзу нигоҳдорӣ аз сардиҳои зимистонро амалӣ намуда, баробари навсозии мавзеъҳо, таъмини дарахтон дар фасли тобистон бо об хати алоҳида ташкил карда шудааст. дар шаҳри Хуҷанд 12 боғу гулгаштҳо ва 5 мавзеи кабудизоркунӣ мавҷуданд, ки кормандони сарёсати ободонӣ ва хоҷагии манзилию коммуналӣ баҳри ободию сарсабзии кӯчаву маҳаллаҳо, гулпӯшу назаробо гардидани он дар фасли баҳору тобистон, дар ин рӯзҳо лундаи гулҳои лоларо дар шоҳроҳи асосии Хуҷанд Ғафуров ва дигар майдони хиёбонҳо шинониданд, ки бо шукуфтани ин гулҳо ва кӯчаю хиёбон ва боғу гулгаштҳо таровати нав мебахшанд. бахшида ба пешвози 30 солаги истиқлоли Тоҷикистон корҳои ободонӣ дар шаҳри Хуҷанд вусъат ёфта истодааст. дар тамоми кӯчаи хиёбонҳо, боғҳои фарҳангӣ имрӯз мо зиёда аз 600 000 лола шинонида шуд. дар тамоми кӯчаи хиёбонҳо дарахтҳои нодир ба монанди магнолия, дарахтҳои писарда, ёси ҳиндӣ, каштан шинонида шуд, ки зиёда аз 1000 беғро ташкил мекунад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маъраки ниҳолшинонии сабзу хуррамгардонии мавзеъҳо, бунёди боғҳои нав бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони бахши кишоварзӣ, сарёсати ободонӣ ва иқдомҳои дастаҷамъонии аҳолӣ сурат мегиранд. дар мавзеи соҳилии ҷамоати деҳоти Ёва ҳамшафати шаҳри Хуҷанд бошад, дар масоҳати 10 гектар бунёди боғи интенсивӣ оғоз гардидааст. боғи интенсивӣ дар заминаи майдони зардолии солҳо боз камҳосили мавзеъ соҳилии ҷамоати деҳоти Ёва бунёд мегардад, ки дар масоҳати 5 гектар зардолу ва 5 гектар бодом пешбинӣ шудааст. айни замон мувофиқ ба тавсеяи олимони соҳаи боғу токпарварӣ, ниҳолҳои бо обу иқлими мавзеъ мувофиқ интихоб гардида, замини мавҷуда бо техникаҳо ҳамвору ба шинонидани ниҳолҳо омода карда мешаванд. ин тадбир баҳри обод намудани ин мавзеъ, бунёди боғи нав ва дар оянда афзун намудани ҳосили зардолуи бодом амалӣ мегардад. маҳмуд аҳмадзода, Илёси Бобоҷон, вилояти Суғд, барои барномаи ахбор. имрӯзҳо ки фасли зимистон асту заминҳо дар ҳолати яхбандӣ қарор доранд, ба андешаи мутахассисон шудгори замин боис мешавад ки ҳашароти зараррасон несту нобуд карда шуда, ҳамчунин боиси коҳиши алафҳои бегона дар кишзорҳо гардад. инро ба инобат гирифта дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Панҷакен тадбирҳои шудгори замин бо ҷалби техника идома дорад. гузориш дар ин хусус. барои боло бурдани соҳаи иқтисоди мамлакат рушди соҳаи кишоварзӣ нақши муҳим дорад. ин аст ки хоҷагидорони шаҳру деҳоти Панҷакен ҳар қита заминро самаранок истифода бурда бар он талош мекунанд то ҳосили баланди маҳсулоти кишоварзӣ ба даст оварда дар баробари беҳсозии сатҳи рӯзгори худ, ҳамчунин дар ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ саҳм гузоранд. имрӯзҳо ки фасли зимистон асту заминҳо дар ҳолати яхбандӣ қарор доранд, ба андешаи мутахассисони соҳа шудгори замин боис мешавад ки ҳашароти зараррасон несту нобуд карда шуда, ҳамчунин коҳиши алафҳои бегона дар кишзорҳо мегардад. инро ба инобат гирифта имрӯзҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Панҷакен тадбирҳои шудгории замин бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ба роҳ монда шудааст. аллакай атрофи 13 000 гектар заминҳо шудгори терамоҳӣ гузаронда шуданд ва бештари аз инҳо аллакай яхобмонӣ ҳам гузаронда шудааст. яхобмонӣ ҳам яке аз омили ҳосили баланд ва мубориза бар зидди ҳашароту алафҳои бегона мебошад. аз 16 000 гектар заминҳои кишоварзии ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакен 6900 гектари он бо воситаи пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ карда мешаванд.
дар мавсим мувофиқи нақша кишоварзон 90 миллион метри мукааб обро тариқи 6 канали магистралӣ ва 18 пойгоҳҳои обкашии заминҳоро обшор хоҳанд кард. барои дар мавсим бе мушкилӣ обёрӣ намудани замини хоҷагоҳии деҳқонии шаҳр, тоза намудани каналу заҳбурҳо ва омодасозии пойгоҳҳои обкашӣ идома дорад. дар айни замон идораи давлатии беҳтошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон бо 10 адад ассотсиатсияи истифодабарандагони об барои обёрӣ намудани зиёда аз 16 000 гектар заминҳо шартномаи корӣ тартиб дод. амалӣ намудани чунин тадбирҳо буданд ки соли гузашта хоҷагидорон ҳосили хуб ба даст оварданд ва дар анбору сархонаҳои шаҳр ба миқдори зарурӣ ин маҳсулотҳо захира карда шудааст. хоҷагидорон кӯшиш менамоянд тадбирҳои мавсимии болозикрро саривақт ва бо сифати баланд анҷом дода рӯзгори хешро таъмин созанд ва ҳам дар таъмини барномаи озуқавории кишвар саҳми назаррас гузоранд. дар домонакӯҳои шаҳри Ҳисор бо мақсади ҳифзи олами ҳайвонот ва паррандагон тадбирҳои биотехникӣ анҷом дода мешавад. ин навбат тадбири мазкур дар мавзеи Собулоғ ба роҳ монда шуда 500 килограмм гандум, ҷав ва рези гандум, инчунин 1 тонна хушок пошида шуд. гузориш аз шаҳри Ҳисор. ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо бо ташаббусҳои сатҳи байналмилалӣ дар самти ҳифзи муҳити зист ва экология дар ҷаҳон машҳур аст, балки табиати зебову ғанӣ аз гулу гиёҳҳои табобативу ороишӣ ва олами вухуши рангурангаш дили ҷаҳониёнро тасхир намудааст. иқлими мувофиқ ва тақсимшуда дар 4 фасли сол низ зебогиҳои худро дорад. бо мақсади ҳифзи олами рангурангии вухуши тоҷикистон дар фасли зимистон аз ҷониби масъулини мақомоти ҳифзи муҳити зист ва хоҷагии ҷангал тадбирҳои биотехникӣ андешида мешавад. дар ҳамин замина дар шаҳри Ҳисор бо мақсади аз талафёбӣ нигаҳ доштани ҳайвонот ва паррандаҳо чунин як тадбири мавсимӣ анҷом дода шуд. дар минтақаҳои баландкӯҳ ки барфи зиёд мавҷуд аст ба миқдори зарурӣ хошок ва дон пошида шуд ки ин омил боиси аз байн рафтани парранда ва ҳайвонот мегардад. дар 3 минтақаи хоҷагии ҷангали шаҳри Ҳисор шумораи муайяни ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагон мавҷуданд ки барои ҳифзи онҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. барои бемушкилӣ паси сар намудани фасли зимистон масъулин 20 тонна хошок ва 5 тонна ғалладонагиҳо захира намуданд. дар ҳамин замина дар мавзеи Собулоғ корҳои биотехникӣ анҷом дода шуд. дар дораи ин тадбир 500 килограмм дони гандум, ҷав ва рези гандум, инчунин 1 тонна хошок барои ҳайвоноту паррандагон дар маконҳои гашти онҳо пошида шуд. хоҷагии ҷангали шаҳри Ҳисор аз 3 минтақаи иборат буда минтақаи Алмосӣ, минтақаи Шара ва минтақаи Чанор мебошад. мо 2 маротиба дар минтақаи Алмосӣ ва минтақаи Чанор додани хошок ва ҳайвонҳои ваҳшӣ ва додани дон ба паррандагони нодир гузарондем ва бори дуюм аст ки мана бо дар ҳамин мавзее ки дар минтақаи Шара додани хошок барои ҳайвонҳои ваҳшӣ ва дон барои паррандаҳо корҳои биотехникиро иҷро менамоем. масъулин талош менамоянд то дар ҳудудҳои махсус тадбирҳои экологиро роҳандозӣ намоянд то ҳайвоноти нодир дар ин маконҳо зиёд шаванд. бинобар сабаби хунук омадани зимистон бори дуюм аст корҳои биотехникиро гузаронда истодем ва нақша дорем ки боз 2 маротибаи дигар бо корҳои биотехникиро гузаронем. افزایش و بلند برداشتن سهم جنگل در حل مسائل تغییریابی اقلیم، برقرارکنی جنگلزار، پرورش نهالهای بهترین محلی تاجیکستان، رشد اینفراستراکچور جنگل و در این زمینه مهیا نمودن شرایط برای سیاحی اکولوژی محسوب می‌یابد. در فصل زمستان در برابر با گرمی تأمین نمودن ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی دسترسی اهالی با مواد غذایی از تدبیرهای مهم به حساب می‌رود. در ولایت سوغد از حساب ذخیره در انبارها و سردخانه‌ها پیوسته یارمارکه فروش محصولات نیاز اول اهالی تشکیل کرده می‌شود که در تأمین بازار استعمالی نقش مؤثر دارد. گزارش روزعلی رحمان و دلشاد یوسفی. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت از حساب استحصال محصولات کشاورزی در کشت اساسی و کشت تکراری حاصل باغ و تاکزار سال گذشته حجم ذخیره برای دوره زمستان از پیشبینی زیاد گردید. برای اجرای نقشه چاره‌بینی‌ها برای ذخیره آذوقه انواع مواد غذایی کشاورزی غله، شالی، کارتوشکا، پیاز، میوه و سبزیجات در بیش از 200 انبارها و سردخانه‌ها ذخیره کرده شدند. طبق دورنمای سرریاست کشاورزی ولایت سوغد در انبارهای کوپراتیوهای کشاورزی، خواجگی‌های دهقانی، انبار تخم‌خانه‌های سهامداران حجم ذخیره بیش از 70,000 تن غله‌دانگی‌ها، 150,000 تن کارتوشکا، 50,000 تن سبزیجات موجود بوده. 36 عدد 1 تن سردخانه برای نگهداری محصولات تر و تازه خصوصا انگور و میوه استفاده شدند. ذخیره محصولات کشاورزی از راه و امکانیت‌های تامینات و دسترسی اهالی با مواد غذایی در دوره زمستان میباشد که از 15 نوامبر این جانب به بازار استعمالی پیشنهاد می‌گردد و برای تامین فراوانی بازار استعمالی در دوره من بعد امکانیت‌ها موجودند.
бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд рӯзҳои истироҳати ҳар ҳафта дар маркази шаҳри хуҷанд ва ҳамаи шаҳрҳои вилоят дар ярмарка фурӯши маҳсулоти ғизоию кишоварзӣ сокинони шаҳрҳои саноатӣ бо нархҳои дастрас бо маводи озуқа таъмин мегарданд. хоҷагидорону соҳибкорон аз ҳисоби истеҳсолу захира фаровонии бозорҳои минтақаро таъмин менамоянд. нигаҳдории нархи мӯътадили аксари маҳсулоти кишоварзӣ ва пешниҳоди бештари ин намуди маҳсулот ба бозор арзёбӣ мешавад. ҳаҷми бештари захира ва таъминоти аҳолӣ ба афзун гардидани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ вобаста аст. дар амборҳои хоҷагиҳои кишоварзию аҳолии ноҳияҳои деваштӣ, шаҳристон, кӯҳистони масчо ва шаҳрҳои панҷакенту истарафшан ҳаҷми калони захираи картошка мавҷуд аст. дар соли 2020 ба майдони 5400 гектар кишт гузаронда ба ҳисоби миёна 280-300 центнери ҳосил ба даст овардем ки 152404 тоннаро дар бар гирифт. айни ҳол дар ноҳиямон 80 000 тонна барои фурӯш картошки хӯдани боб ва 17 000 тонна тухми мавҷуд мебошад. захираю таъмини пурраи бозори дохилӣ бо картошка натиҷаи таи солҳои охир таъмини рушди картошкапарварӣ дар вилояти суғд мебошад. соли гузашта дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар 23 000 гектар ин намуди озуқаи асосӣ парвариш намуда бори нахуст истеҳсоли картошка ба беш аз 500 000 тонна расонда шуд. истифодаи оқилонаи обу замин, истифодаи тухмӣ, риояи агротехникаи кишоварзию таҷрибаю маҳорати деҳқонон ба афзун гардидани истеҳсоли ҳама намуди сабзавот мусоида намуд. масалан дар хоҷагиҳои шаҳри истарафшан аз ҳисоби афзун намудани ҳаҷми истеҳсол захираи сабзавот аз ҷумла пиёз нисбат ба дурнамо 1.5 баробар зиёд аст. кишоварзони истарафшан 104 000 тонна сабзавот аз он ҷумла пиёз зиёда аз 45 000 тонна истеҳсол намуданд ки асосан дар ҷамоатҳои деҳоти зарҳалол, сабристон, ниҷонӣ истеҳсол карда шудааст ки имрӯз зиёда аз 25 000 тонна асосан пиёз захираи бениҳоят бисёр мавҷуд аст. захираи беш аз 500 тонна сабзавот, мавҷуд будани ҳаҷми зиёди ғалла, шолӣ, дигар донагиҳо, картошка аз роҳу имконият ва боэътимодии таъмини аҳолӣ дар давраи зимистон ва минбаъда бо маводи ғизоии истеҳсоли худӣ мебошад. равзали раҳмон, Дилшод Юсуфӣ, вилояти суғд, барои барномаи ахбор. рушди соҳаи маориф заминагузории пешрафти тамоми соҳаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди соҳаи маориф ва ҳавасманд гардонидани омӯзгорону хонандагон ҳукумати мамлакат пайваста чораандешӣ мекунад. дар идомаи ҳамин ташаббус дар ноҳияи шаҳри нав ба омӯзгорону хонандагон кӯмаки молӣ расонида шуд. рушди илму маориф омили асосии пешрафти ҳаёти ҷомеа ба ҳисоб меравад. ҳукумати мамлакат тавассути амалӣ намудани барномаҳои давлатӣ ҷиҳати баландбардоштани савияи дониши хонандагон ба забономӯзӣ фаро гирифтани насли наврас чораҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. дар заминаи ин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии мамлакат ҷиҳати ба таври васеъ ба роҳ мондани омӯзиши забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисӣ технологияи компютерӣ эътибори ҷиддӣ зоҳир карда мешавад. дар доираи дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сатҳу сифати таълиму тарбия беҳтар гардида савияи дониши хонандагон ба маротиб баланд гардид ки ин аз фароҳам будани шароити муосири омӯзиш дар муассисаҳои таълимии мамлакатро шаҳодат медиҳад. дар заминаи беҳтар шудани сифати таълиму тарбия дар ноҳияи шаҳри нав сол ба сол шумораи хонандагоне ки дар озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок мекунанд зиёд гардидааст. бо мақсади ҳавасмандгардонии ғолибони озмуну олимпиадаҳо тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда хонандагон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ ҳамеша дастгирӣ ва ҳавасманд гардонда мешаванд. ин навбат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Мирзо Алӣ Маҷидов ба ғолибони озмуну олимпиадаҳои ноҳияи шаҳри нав кӯмакпулӣ тақдим карда шуд ки ин тадбир дар оянда онҳоро ҳавасманд гардонда шавқу ҳаваси хонандагонро ба илмомӯзӣ бедор месозад. дар баробари ин аз ҷониби ҳамин соҳибкор 8 нафар омӯзгори муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳри нав ҳавасманд гардонда шуданд. дар оянда низ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ барои дар шароити муосир ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакон кӯдакистони наву замонавӣ сохта мешавад ки ин иқдоми бунёдкоронаи ӯ қобили дастгирӣ мебошад. ҷиҳати ҷалби наврасону хонандагон ба илму донишомӯзӣ ва ҳавасмандгардонии онҳо тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда хонандагоне ки дар олимпиадаҳо озмунҳо иштирок карда ҷойҳои ифтихориро соҳиб мегарданд бо туҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд.
театр барои ғанигардонидани ҷаҳони маънавӣ ва боло рафтани маънавиёти ҷомеа нақши муҳим дошта шахсро дар рӯҳияи инсондӯстӣ, накӯкорӣ ва ватандӯстӣ тарбия менамояд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. дар ҳама давру замонҳо театр оинае ба ҳисоб меравад ки инсонҳо дар саҳнаҳои он норасоиҳои рӯзгори хешро медиданду мебинанд. театр яке аз бахшҳои муҳими фарҳангӣ буда онро воситаи пуриқтидортарини таъсиррасонӣ ба тафаккури инсон арзёбӣ намуданд. театр ба оинае шабоҳат дорад ки дар он мо гузашта ва имрӯзаи зиндагиро мебинем. барои тамошои намоиши имрӯза дар баробари кормандону касбу кори гуногун ва ҳаводорони театр ҳамчунин ҳайати кормандони вазорати корҳои дохила намоиши хусрав ва ширинро ки дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид пас аз соати корӣ омада тамошо намуданд. айни ҳол мо дар театри опера ва балет қарор дорем ки дар ин ҷо намоишномаи хусрав ва ширини низомии ганҷавӣ айни ҳол барои мо курсантон ва аҳли устодон ва кормандони вазорати корҳои дохилӣ намоиш дода шуд ва мо аз ин як ҷаҳон таассурот бардоштем ва дар оянда кӯшиш менамоем ки боз ҳам дар ин гуна намоишҳо ширкат варзем. операи хусрав ва ширин қиссаи зиндагии ишқу ошиқиест ки аз ҷараёни он аксарият хуб бохабаранду онро мутолиа карданд. аз рафти намоиш ва диққату таваҷҷуҳи иштирокчиён пай бурдан мумкин буд ки намоишномаи хусрав ва ширин таассуроти комили навро ба тамошобинон бахшида истодааст. мо аҳли кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва курсантони академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҳар моҳ 2 маротиба ба намоишҳои театрӣ омада ва тамошо менамоем. ва имрӯз мо ба намоиши достони хусрав ва ширини устод Низоми Ганҷавӣ омадем ва аз ин намоиш мо ба худ як ҷаҳон ғизои маънавӣ гирифтем. дар ин гуна чорабиниҳо мо курсандони академияи вазорати корҳои дохилӣ парваста ҳозир шуда аз чунин асарҳо пурқимат дидан менамоем. хусрав ва ширин на танҳо хусусияту ҷанбаҳои иҷтимоӣ дорад, балки аз урфу одат ва анъанаву оинаҳо ҳам қисса мекунад. аз ин рӯ аз нигоҳи фарҳангшиносон операи мазкур тавонист ки миёни мухлисон муваффақ гардад. муҳаммад муъминзода, Меҳрӯзи ҷумъа, мақсади мақсад, ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хайр, саломат бошед.